дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боёнок тавсия медиҳем. Ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. Ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. Ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. Адреси ширкат дар метро Котельник. Марҳамат, муроҷиат кунед. Аз номи сомонаи мо Насим Теҷа салом расонед. ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали мо Арзон Теҷа. Шебачама када созен хубен. Якумин эълони мо дар навод инҷа дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ ҳастад. Қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. Гуфтагие ки дар посёлкаи Айнӣ, яъне ки Шайнаки Барзобиё гуфтагие дӯстони азиз. Хона иборат аз 5 сотиқ замина, 6 дар хона, оғил ҳам дорад. Оби сфеди доимӣ ҳастад, яъне ки оби сфеди 24 соат ҳастад. Ягон камбудӣ надорад. Қарор дорад гуфтем дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. Нархи хонаи дӯстон 525 000 сомониш мегӯяд. Савдои хуб мешавад. дӯстони азиз, гирди атрофи хона маҳкам кардагӣ, обу сфед мушкилӣ нест. хонаҳои беҳтарин гуфтагие ки 6 дар хона ва 5 сотиқ замина дастурочӣ фурӯхта мешавад бо нархи 525 000 сомонӣ. ин дӯстони азиз, яъне ки дарони хона бо диққат тамошо кунед, мақуддом кишид ба рақамҳои 907, яъне ки 78 91 91 хади. дӯстони азиз, номерҳои ватсаби акамон 907 78 91 91. Марҳамат, ина дарони хона бо диққат тамошо кунед. 6 дар хонаи гуфтагӣ ва 5 сотиқ заминаи. Марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад, ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафҳои Жипром гуфтагӣ, маҳаллаи 20 Бордоро. Хоб 4 дар хона мебошад. Гирду атрофи хона маҳкам кардагӣ ва масоҳати заминаш 5 сотиқ заминаи. ина дӯстони азиз, яъне ки дарони хона бо диққат тамошо кунед. Нархи хонара 300 000 сомонӣ мегӯяд. Боз муомилаи хуб дорад. рақамҳо барои тамос 985 22 66 04. Марҳамат дӯстон, дар тамос шавед.
дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, деҳаи Шобика гуфтагӣ бародаро. 3 дар хонаи фасони хушрӯ дохтагӣ ҳастае ва масоҳати заминаш 6 сотиқа бародаро. гирду атрофи хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ ҳастае. дӯстони азиз, дидестем хай дар навор хона чӣ хел ремонти хуб кардагӣ. нархи хона 254 000 сомонӣ мегӯяд. рақамҳо барои тамос 985 42 49 48. касоне ки дӯстони азиз аз ноҳияи Восеъ хонахоҳ бошед, марҳамат дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастае ки коробка мебошад. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ва қитъаи 6 гуфтагӣ бародаро. дӯстон гуфтагӯяд ки 3 дар хонаша яъне ки шкатулка кардагӣ ҳастае, 4 дар хона ва масоҳати заминаш 7 сотиқ замин ҳастае. свет ҳам дорад, гирдиш маҳкам кардагӣ. нархаш 130 000 сомонӣ. ина марҳамат дӯстони азиз, боз камтараки дигар савдо мешавад. рақамҳо барои тамос 913 09 95. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ин охирин хонаи фурӯшимон ҳастед дар навори имрӯза. қарор дорад дар ноҳияи Носири Хусрав, маҳаллаи Муротипа гуфтагӣ бародаро. 16 сотиқ замин аст. хонаи зиндагимекардагӣ 3 ҳуҷра ва ҳаммом ва хонаи дигараш аз 4 ҳуҷра ва 2 калидор без ремонт гуфтагӣ. дӯстони азиз, хоб 16 сотиқ замин 3 дар хона, нархи 220 000 сомонӣ ай. наздики мактаби калон деэтажа ва поликлиника дорад. об дорад гуфтагӣ, свет об дорад, нашоди документош ҳамаш 100%. рақамҳо барои тамоми дӯстон марҳамат дорад ки замза аз номи сомонаи мо арзонтеҷӣ салом расонед. хоб дӯстон, дар паноҳи худо, худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.